айни ҳол дар ин давра шаклдиҳӣ дарахтони мевадиҳанда ҷавон оғоз мешавад. барои ҳамин пеш аз дарахтона шакл додан бояд мо асбобҳое ки мебурем бояд омода созем. барои ин тез кардан дар кори асбобро, тайёр кардан дар кор, равған кардан дар кор, то омода созем. пеш аз дар назди мо дарахти ниҳоли шафтолу 2 сола мебошад. дар навбати аввал пеш аз ҳама вақте ки дарахта шакл медиҳем, бояд мо аввал навдҳои захмдор, навдҳои касал, навдҳое ки мана ҳашарот зер кардаги, ҳамонро дар навбати аввал мо бояд аз дарахт тоза кунем. соли аввал мо 70 сантиметр аз замин 70 сантиметр монда буридем. дар соли дуюм сета дастак пайдо шуд ки барои ҳамин мо ҳамин 3 дастак мувофиқ мебошад. 3 дастак барои шафтолу бас мебошад. барои ҳамин акнун мо бояд шафтолуро чихел ба шакл медорем. барои ҳамин навдҳое ки ба дарун мераванд, ба даруни дарахт мераванд, ҳамонро бояд мо кӯтоҳ кунем. шаклдиҳии шафтолу асосан косашакл мебошад. ҳозир ман ба шумо шаклдиҳии дарахти шафтолуро нишон медиҳам. пеш аз ҳама бояд мо навдҳое ки ба дарун мераванд, ҳама навдҳоро пеш аз ҳама кӯтоҳ мекунем. буридан асосан кунҷӣ мешавад, чунки барои дар он ҷо об ҷамъ нашавад, оби борон, барф ки зимистон меборад, ҳамон бояд поёнба нишеб шуда равад. об дар он ҷо бояд наистад. барои ҳамин бояд пихак дар ҳамин ҷо пихак мо айбех бояд тоза бурем. бояд ҳоло мо навдҳои яксоларо аз се як қисмаша бояд мо бурем. муғҷоҳои ҳосил, умуман муғҷоҳо бояд тарафи берунро нигоҳ кунад. дарахтҳои ҷавонро то давраи ҳосилдиҳӣ бояд мо ба шакли пурра бояд дарорем. чунки баъзе ҳаст деҳқоное ки ҳамана шакли пурра наметиҳанд. дарахтҳо ҳар хел шакла мегирад ки ин боиси шикастан, боиси ҳосилнокӣ паст, боиси сифати ҳосил, меваш майда мебиёд. бинобар ин бояд мо аҳми даврае ки шинонде бояд мо шакл диҳа то ҳосилдиҳӣ пурра шакл диҳем шавад.